доштани дарвозабони хуб ин неми муваффақият аст, зеро дарвозабон дастаро дар бисёр ҳолат наҷот медиҳад. имрӯз топ дарвозабонҳои мавсими 2022-2023-ро пешкашатон мекунем. агар омода бошед, пас шурӯъ мекунем. дӯстон, имрӯз Барселона бо Кадис дар хонаи худ бозӣ анҷом медиҳад. Новобаста аз талафот дар ҳайати Барселона, каталониҳо ҳатман дар ин дидор 3 имтиёз ба даст овардан мехоҳанд. шумо натиҷаи бозиро чӣ хел мебинед? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. карьераи Эмилиано Мартинес баъди мавсими 2019-2020 рушд кард, зеро ӯ бо Арсенали Лондон ҷоми Англияро соҳиб шуд. баъдан ба Астон Вилла ҳамчун дарвозабони асосӣ рафт. дастоварди даставии Эмилиано то ҳол ҳамон натиҷаро дорад, вале баромадаш дар мунтахаби Аргентина бедиққат намонд. аввал ӯ кӯмак кард ки мунтахабаш Копа Америкаро соҳиб шавад, вале қаҳрамонии асосиро дар ҷоми ҷаҳон нишон дода тавонист. дар ин мусобиқа Эмилиано яке аз ситораҳои асосии мунтахабаш ба ҳисоб рафт, зеро дар якчорфинал ӯ 2 зарбаи пеналтиро муқобили Нидерланд гардонида роҳхати баъдиро ба Аргентина тақдим кард. ҳунари дигари зебои ӯро дар финал муқобили Фаронса ҳам шоҳид шуда будем, ки бозӣ бо ҳисоби 3-3 хотима ёфт. дар охири бозӣ ҳамлагари фаронсавӣ Рандон Коломуани шонси олии пешсаф шуданро дошт, аммо Мартинес чун мастер мавқеъ гирифту Аргентинаро наҷот дод. дар зарбаҳои пеналти ҳам Мартинес роли муҳимро ба дӯш гирифт. ӯ зарбаи Кинсли Команро баргардонид ва Чуамениро бо сеҳраш нагузошт ки комёб шавад. Аргентина пурқувваттар буд ва баъди бозӣ ҷашни бузург нишон дод. дар охир Мартинес беҳтарин дарвозабони ҷоми ҷаҳон эълон шуд ва беҳтарин дарвозабони FIFA дар соли сипаришуда гардид. Эмилиано бо дастовардҳои зиёд ба Астон Вилла омад ва кӯмак кард то дастааш дар мавқеи ҳафтум мавсимро ҷамъбаст намояд. мавсими ҷорӣ онҳо дар Лигаи Конференсия баромад мекунанд. як сол пеш Тибо Куртуа кӯмак кард то Реал Мадрид қаҳрамони Испания шуда ҷоми Лигаи Чемпионҳоро ба даст орад. дар финал бо Ливерпул ӯ беҳтарин бозингар гашт. баъди мавсими бобарор соли 2021-2022 ва ҷоизаи беҳтарин дарвозабони сол дар France Football, Тибо вазифадор буд ки дастаро дар ҳамон мавқеъ нигоҳ дорад. ҳамааш хуб мерафт ва Реал Мадрид аз оғози мавсим бо Барселона қариб холҳои баробар доштанд. мутаассифона баъди ҷоми ҷаҳон дастаи шоҳона ба буҳрон дучор шуд ва ҳамин буд ки онҳо дар рақобати қаҳрамонӣ дар Ла Лига аз Барса ақиб монданд. аммо Куртуа қасдашро дар ҷоми Испания гирифт, зеро баъди шикасти Барселона онҳо Осасунаро дар финал ноком сохтанд. дар Лигаи Чемпионҳо иштибоҳи Куртуа дар бозӣ бо Ливерпул ҷиддӣ буд, вале ӯ ба худ омада Реалро то ба полуфинал баровард. муқобили Манчестер Сити дарвозабон борҳо сейфҳои олӣ нишон дод ва Эрлинг Холланд ҳам муқобилаш ночиз монд. хулоса Реал Мадрид дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо шикаст хӯрд, вале Куртуа дар умум мавсимро хуб гузаронид. албатта иштибоҳҳо буданд, вале Куртуа бо сейфҳои муҳимаш корҳои бузургеро дар даста иҷро мекард. мавсими гузашта барои Барселона хубтар гузашт. новобаста аз он ки даста соли дуюм ҳам аз Лигаи Чемпионҳо хурид шуд, вале каталониҳо бори аввал аз соли 2019 қаҳрамони Испания шуданд. ин дастоварди хуб дар ҳоли мушкилиҳои иқтисодӣ ба ҳисоб мерафт. яке аз калиди муваффақиятҳои Барселона бошад дарвозабон Марк Андре Тер Штеген буд. ӯ ҳунари олӣ дошт ва сар додани ҳамагӣ 20 гол дар Ла Лига дастпӯши тиллоиро насибаш гардонид. дар 5 даври охири чемпионат Барса 9 гол сар додааст ки қариб баробар ба рақобатҳои мунтахабаш аст. Барселона метавонист рекорди Челсиро дар голҳои сардода дар як мавсим шиканад. лондониҳо бо 15 голи сардода дар АПЛ рекордро ба номашон доштанд. то даври 34-ум Барса дар дарвозааш 11 гол дошт, вале баъди қаҳрамон шудан дигар ба рекорде назар накарданд. Эдерсон аллакай борҳо беҳтарин дар Премер-лига ба ҳисоб меравад. ин на танҳо аз сейфҳои олияш вобастагӣ дорад, балки ба бозии хубаш бо пой ва пасҳои дақиқаш аз ҷаримагоҳ ба нимаи майдони рақиб. мавсими гузашта барои Эдерсон ва Манчестер хело бобарор гузаштанд. дарвозабони бразилӣ дар ҳама мусобиқот устувор буд ва кӯмак кард дастааш треблро ба қайд гираду ҷоми Англия, қаҳрамонии Англия ва Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шавад. дар Премер-лига Эдерсон зинаи ҳафтумро аз ҳисоби голҳои сардода гирифт, вале нақши ӯ ба натиҷаҳои бозӣ хело калон буд. ӯ бетарз аз мавқеъ берун меомад ва бо маҳорати пойҳояш рақибонро дар ғафлат мегузошт. ин ҳам дар бозии зич ва ҳам ба партофтҳои дароз дахл дорад. ҳатто сармураббии Сити Пеп Гвардиола аз ҳунари дарвозабонаш борҳо таъриф кардааст.
Эдерсон яке аз сабабҳои қаҳрамонии мо мебошад. Маҳз ӯ сейвҳои олӣ дошту бозиҳои беголсардиҳӣ дошт. Эдерсон аз чанд ҷиҳат кӯмак ба дастаамон расонид. Барои ҳамин ӯ беҳтарин аст. Бо гол задан қаҳрамон намешаванд, чунки ҳимоя низ нақши калон дорад. ҳамин хел вазифаи дарвозабонҳо аз дигар бозингарон калонтар аст. Кадом дарвозабон ба фикри шумо мавсими гузашта беҳтарин буд? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. Хайр дӯстон.